студияи Симо тақдим мекунад. ҳамеша мегуфтӣ дӯстат медорам. зиндагиамро бидуни ту тасаввур карда наметавонам. ту ширинии ҳаётамӣ. мани сода туро бовар мекардам ва аз шунидани ҳарфҳои пурмуҳаббатат обу адо мегаштам. аз куҷо донам ки ин ҳама ҳарфҳои хушку холиянд, дурӯғи бофтаву сохтаанд. агар медонистам ҳаргиз диламро ба ту намебахшидам ва боварат намекардаму ба ту унс намегирифтам. вале садафсӯс пушаймонӣ надорад суд.